салом тамошобинони гиромӣ барномаи фарҳанги ҳуқуқиро аз телевизиони тоҷикистон манзури шумо менамоем ҳамватанони азиз таърих худгувои он аст ки ҳеҷ як ҷамъият бе механизми муайяни идоравӣ ва меъёрҳои мутлақи ба танзимдарории муносибатҳои ҷамъиятӣ зист ва рушд карда наметавонад дар ин ирархия санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ тӯли се асри охир конститутсия санади фундаменталӣ буда ифодакунандаи волояти қонун кафолати таъмини ҳуқуқу озодии инсон ва абзори демократия мебошад ки заминаи рушди давлату ҷамъиатро муқаррар кардааст мусаллам аст ки тоҷикистони маҳбуби мо пас аз ба даст овардани истиқлолияти деринтизор бори аввал дар таърихи беш аз ҳазорсолаи давлатдории худ конститутсияи худро бо роҳи райпурсии умуми халқӣ қабул ва он дар таърихи давлатдории тоҷикон нахустин санади олии меи ҳуқуқиест ки ҳамраии халқи тоҷикро бевоста ифода мекунад чунони асосгузори сулҳ ваҳдати милли пешвои миллат презиени ҷиткитон муҳтаам эмомалӣ раҳмон қайд кардан иштироки фаъолонаи сокинони кишвар дар ин маъракаи муҳими сиёсӣ яке аз дастовардҳои бузург ва пирӯзии демократия дар тоҷикистон мебошад конститутсиярои ҷонибдорӣ кардани аксари кулли мардуми кишвар ифодагари боваривю эътимоди онҳо ба президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва сиёсати пешгирифтаи ӯ буд конститутсияи тоҷикистон ба сифати қонуни асосӣ заминаҳои ҳуқуқии давлат дахлнопазирӣ ва якпорчагии кишварро манфиатҳои миллӣ ҳадафҳои сиёсати дохиливу хориҷӣ ва асосҳои иқтисодиву иҷтимоии ҷомеаи тоҷикистонро муайян сохт бемуболиға ва рӯ ба сӯи адолату ҳақиқати таърих ниҳода бояд гуфт ки маҳз сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон тавонист дар солҳои авҷи ҷанги шаҳрвандӣ норомии сиёсӣ вазъияти муташанничу иқтисодии иҷтимоӣ таҳияи лоҳияи конститутсия ва баргузории маъракаи муҳиму душвори райпурсӣ оид ба қабули конститутсияро таъмин созад аз ин рӯ вазифаи асосии ҳар як шаҳрванди худогоҳу ватандор аз гиромӣ доштани ҳар як калимаву меъёри конститутсия сарчашма мегирад мақсади дар барномаи мо шаҳру тавзея додани моддаҳои мухталифи қонуни асосии кишвар ин боз ҳам баланд бардоштани маърифату шуури ҳуқуқии шаҳрвандони азизамон мебошад бинандагони гиромӣ имрӯз дар радифи дигар мавзӯъи матраҳшуда мо моддаи 27и конститутсияи ҷумурии тоҷикистонро мавриди муҳокима ва баррасӣ қарор медиҳем ки дар он яке аз меъёрҳои калидии сохти демократии тоҷикистон дарш карда шудааст гуфтан ҷоиз аст моддаи мазкур аз пан сархат иборат буда мо ҳар яки онро дар алоҳидагӣ баррасӣ ва муҳтавои онро ба сами ҳамватанони гиромӣ мерасонем чунончи дар сархати я моддаи 27фи конститутсияи ҷумурии тоҷикистон қайд карда шудааст ки шаҳрванд ҳуқуқ дорад дар ҳаёти сиёсӣ ва идораи давлатӣ бевосита ва ё ба воситаи вакилонаш иштирок намояд дар ин қисмати моддаи тавсиршаванда такмили мазмуни моддаи шши конститутсия амалӣ шудааст ки мушаххас ба халқ тааллуқ доштани ҳокимиятро пешбинӣ менамояд аниқтараш дар меъёри моддаи баррасишаванда сухан дар бораи ҳуқуқи иштироки бевоситаи шаҳрвандон ва ё тавассути намояндагони худ дар идоракунии корҳои давлатӣ ҳуқуқи иштирок доштани шаҳрвандро дар ҳаёти сиёсии давлат ифода мекунад ин муқаррароти меъёри қонуни асосӣ аз моҳияти давлати демократӣ будани тоҷикистон бармеояд ки дар он ҳаёти ҷамъиятӣ дар асоси равияҳои гуногуни сиёсӣ ва мавкуравӣ инкишоф меёбад дар баробари ин омили асосие ки субъекти ҳуқуқи иштирок карданро дар ҳаёти сиёсӣ ва идораи давлатӣ муайян менамояд ин мақоми шаҳрвандии шахс мебошад танҳо ӯ метавонад вобаста ба мансубияташ ба давлат ҳамчун шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳаёти сиёсӣ ва идораи давлат ширкат варзад хусусияти дигари ин қисми меъёри моддаи тафсиршаванда дар он ифода меёбад ки он ду шакли зоҳиршавии ҳокимияти халқро дар худ таҷассумменамояд якеаш ин иштироки бевоситаи шаҳрвандон дар ҳаёти сиёсӣ ва идораи давлатӣ ва дуввумаш иштироки бавоситаи шаҳрвандон дар ҳаёти сиёсӣ ва идораи давлатӣ тавассути вакилони худ шаклҳои зоҳиршавии бевоситаи ҳуқуқи иштироки шаҳрвандон дар ҳаёти сиёсӣ ва идораи давлатӣ одатан тавассути интихоби озод интихобкардан ва ё интихобшудан райпурсии умуми халқӣ иштироки онҳо дар муҳокимаи лоиҳаи қонунҳо ва дигар масъалаҳое ки аҳамияти муҳими давлатию ҷамъиятӣ доранд ифода ёфтааст дар инл шаҳрванди тоҷикистон дар ҳаёти сиёсӣ ва идораи давлатӣ фаъолона иштирок намуда нақш ва саҳми худро дар пешборди ҳаёти сиёси давлат мегузорад шаҳрванд ҳамчун субъекти муносибатҳои ҳуқуқи конститутсионӣ дар ҳаёти сиёсӣ ва идораи давлатӣ фаъолона иштирок намуда вакилони мардумиро дар маҷлиси намояндагон маҷлиси олӣ дар маҷлисҳои маҳалли вакилони халқ инчунин президенти ҷумуи тоҷкистонро интихоб намуда дар райпурсии умуми халқӣ барои ҳаллу фасли масъалаҳои дорои аҳамияти давлатӣ ва сиёсӣ дошта фаъолона ширкат меварзад хушбахтона чуноне ки дар боло мо қайд карда гузаштем шаҳрвандони мо бо дарқи баланди масъулияти сиёсӣ ва малакаи хуби ояндабинӣ дар тамоми маъракаҳои интихоботӣ ва райпурсӣ фаъолона ширкат варзида дар ҳаёти сиёсии кишвар ва идораи давлат саҳми арзанда гузошта истодаанд